صنعتی نوش‌آفرین خواهی و فیض‌آباد بیا. ҳамасола аз 2 то 9 апрел дар саросари мамлакат фестивали ҷумҳуриявӣ ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони тоҷикистон баргузор мегардад. санаи 4 апрели соли 2025 дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 ноҳияи файзобод фестивали мазкур баргузор гардид. дар фестивали мазкур адибону нависандагон иштирок доштанд ки шоираи кӯдакону наврасон латофат кенҷаева ва нависандаи ҷавон саидо шарафӣ аз ҷумлаи меҳмонони фестивал буданд. дар оғози фестивал намоиши идонаи наврӯзӣ бо дастархони миллии ҳафтсину ҳафтчин ва намоиши дастовардҳои хонандагони муассиса ба намоиш гузошта шуд. вобаста ба таҷрири ҳафтаи китобҳои наврасон ва кӯдакон дар муассисаи таълими имрӯз намоиш карда шудааст ки дар он ҷо ба маърази тамошо корҳои иҷоди хонандагон аз қабили рассомӣ, корҳои иҷодии фанӣ ва инчунин ташкил кардани гӯшаи вобаста ба таҷрири наврӯз, ташкил кардани гӯшаи ҳафтшин ва анъанаҳои миллии гузаштагон дар маърази тамошо гузошта шуданд. сипас аз ҷониби хонандагони фаъоли муассиса шеъру суруд, гуфторҳо доир ба китобу гиромидошти он қироат карда шуд. ҳамчунин саҳнаҳои тарбиявӣ ва суруду рақс дар иҷрои хонандагон пешкаши иштирокчиён ва меҳмонони фестивал гардонида шуд. масъула бо ибтикори китобхонаи бачагонаи ба номи Мирсаид Миршакар ва бо дастгирии Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон фестивали ҳафтаи китобу кӯдакону наврасони Тоҷикистон дар ҳар як гӯшаву канори ҷумҳурӣ дар як сатҳи баланд баргузор карда мешавад. ва имрӯз мебинед ки ин саҳна дар ин муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 ҷамоати ба номи Устод Алиёв бо як шукру шоҳмати тоза ин фестивалро ҷашн гирифта истодаем. дар фарҷоми фестивал хонандагону иштирокчиёни номинатсияҳои беҳтарини озмун бо тӯҳфаҳои хотирмони муассиса қадрдонӣ шуданд. бахтиёри қурбонзод, Фаррух Ятимов барои барномаи иттилоотӣ Ахбор.